مادر جان شما را کجایم این صدای همان جوانی است که در زندگی به قدر مادر نرسیده بود. روی و موی میکند اما سودی نداشت. چرا؟ дар як деҳа модаре бо писараш зиндагӣ мекард. модар бо исми малика, фарзанд бо исми фаррух. агар гӯяд ки шавҳари малика куҷост, гӯям ки умр ба вай бевафоӣ кардаву дар шаҳри ғарибии кадом давлате ҷон додааст. малика акнун ҳам модар буду ҳам падар ва меҳри модариашро бар сари фарзанд чун ситораҳои осмон мерехт, то ин ки фаррух бепадар буданашро заррае ҳис накунад. модар як чашм дошт. малика барои тӯшаи зиндагӣ ҳар саҳар аз дасти фаррух гирифтаву ба мактаб мебурд ва худ дар ҳамон мактаб ҳамчун фаррош кор мекард. معلم آمده بودن؟ بله. بهای چند گرفتی بچه؟ بهای 5 گرفتم مادردون. قند آورده. انا قند بچم. آفرین. انا این برای بهای 5 گرفتگی بچم. آفرین. بچه جون باز با گپی بای بچه های بی ترتیب نکنی. مایلش. فاروق عجوز کبیر خبیر. апай малика. салом. салом. шумо бисёр зиқ нашавед. вай ҳоло хурд аст. калон ки шуд ҳатман ба қадри шумо мерасад. албатта. зиқ нашавед. майлаш. кӯдакони деҳа ки бо ҳисси кӯдакиашон сиёҳиро аз сафедӣ фарқе намекарданд,
маликаро зочаи дасташон медонистанд. рӯз аз рӯз нафрат дар дили фарзанд нисбати модар меафзуд, модарро меранҷонд ва суханҳои қабеҳ мегуфт. фарзанд пас аз хатми мактаби миёна ҳуҷҷатҳояшро ба донишгоҳ месупорад ва донишгоҳро хатм намуда соҳиби оила ва як фарзанд мешавад. дар ин муддатҳо боре ҳам модарашро хабар намегирад. модар бо ду чашми чор шабу рӯз роҳи фарзанд мепояд. мегӯянд аз хешу табори дур дида ҳамсояи наздик хубтар аст. ин кампири хору залил ҳамсояе дошт бо номи мушаррафа. мушаррафа ки худ меҳри модарро надида буд, ӯро ҳамчун модар нигоҳубин мекард. дугонаҷон, ай маликаҷон, ай мурдумшаи ассалом. хабари хуш овардам. аввал севанчӣ мешавад кани гап зад. гӯш кун. шавҳарам дар шаҳр фаррухҷонро дидааст. вай соҳиби хонаву дар ва оиладор шудааст. ҳатто як духтарча ҳам дорад. шавҳарам аз ӯ пурсидааст барои чӣ ба аёдати модарат намеоӣ. вай гуфтааст ки корам аз мӯи сарам зиёд аст. ана баъд ин суроғаро дароз кардасту гуфтааст агар хоҳад худаш биёяд. ана баъд медонӣ чӣ? ана гулчераи ҳамсоямона медонӣ ҳоли ман ба ту гап мезанам ҳоли нест. ана вай гулчера медонӣ чӣ кор кардааст? худаш чӣ гап? ҳозир акак нони гарм овардам ку.
یا اینکه در 18 و در 80 خیر چی؟ چه میپزم میخوام با دیدار بینی کلینو نبیرم روم میخوام نبیرم رو سخت با آغوش گیرم ملیکا من که مادر هستم تو رو خوب میفهمم بیا هر دویمون کلچه پزیم من هم با تو کمک میرسانم بیا تو بیا او در کجا استری قیدگریست بگیر سلام خونه فروخ جان شد دادا جان در بهشیدن یکم بیر یک چشمنان شما را گرفت من ترسیدم مادر جان نترس بازی من خونم رفته ایلاج آن رو میروم فروخ کودک رو ترسانده ای دخشوی تابنده های لعنتی پیغمبر را گرفتار شود و سرتان جواب میگوید مرحمت این پول رو گرفت برای دخترم Malika! Tunggu aja. Malika! Malika! Tunggulah.
фарзанди азизам, маро бубахш ки беиҷозат ба хонаат омадам. мехостам пеш аз маргам туро бубинам. набирамро огӯш кунам. сари келинамро сила намоям. вале ман намедонистам ки ин омадани ман боиси хотирпарешонии шумо мегардад. ҳарчанд ман ҳамеша чашм ба роҳат интизор будам, вале ту боре ҳам дари модаратро накушодӣ. мехостам сирриро барояд боз кунам. ҳангоми хурсод буданат боре аз болои бом афтодӣ ва як чашматро сахт маҷрӯҳ кардӣ. духтурон мегӯянд ки ҳарчи зудтар бояд барояд чашми солимро пайдо монӣ, вагарна ту тавони он маҷрӯҳ мемонӣ. ягон фикр, як чашмамро барояд бахшид. чашм чӣ? агар лозим мебуд ҷонамро барояд дариғ намедоништам азизам. ту бо он чашмат дунёро дарёфтӣ, вале рӯҳи модаратро дидан намехостӣ. паноҳат бар худо, фарзандам, ҷигармандам, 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 Ой, модар ҷон, чӣ кор кардам? Чӣ кор кардам? модар, ман пушаймонам. пушаймон. ту маро бо чӣ орзуву ният парвариш кардӣ? дунёи худро фаромӯш кардаву дунёи маро сохтӣ. аммо ман инро надонистам, нафаҳмидам. дунёи маро ту равшан кардӣ, фасли тирамоҳи маро ту баҳор кардӣ. аммо ман инро надонистам, нафаҳмидам. модар, ту чашми нозанини худро ба ман тӯҳфа кардиву худро миёни мардум ҳамчун модари кур, аҷуз кампир ва ба садҳо лақабу тахаллус эълон карда бозичаи дасти кӯдакон гардидӣ. аммо ман инро надонистам, нафаҳмидам. он чашме ки ту ба ман додӣ акнун ба фарзандам, ба набераи ту хидмат мекунад. акнун ман бозичаи дасти кӯдакон гаштам. ای کاش مرا نمیزادی مادر، ای کاش مرا نمیزادی مادر. این جوان روی و موی میکرد اما سودی نداشت، زیرا مادر زیر خاک خنک خوابیده چیزی نمیگفت. خاموش، خاموش. مادر جان،
тамошобинони азиз, агар шумо нисбати падару модари хеш зарраи гапи сахт гуфтаву дили онҳоро ранҷонда бошед, худи ҳозир рафта аз онҳо бахшиш пурсед.